ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед. Бародарон, як хабари муфидро ба шумо пешкаш мекунам, таваҷҷӯҳ кунед. Каромат Шарипов, ҳомии ҳуқуқи маъруф дар миёни муҳоҷирони тоҷик дар синни 57 солагӣ аз олам даргузашт. наздиконаш мегӯянд ӯ вақтҳои охир аз бемории қалб ранҷ мебурд ва субҳи 9 майи соли 2020 дилаш аз тепидан монд. ба гуфтаи пайвандонаш, Шарипов дар шаҳри Ваҳдат аз олам гузашт. ҷанозаашро барои дафн ба зодгоҳаш ноҳияи Файзобод бурданд. дар назар аст, ки маросими фидо бо ӯ пеш аз зуҳри имрӯз баргузор мешавад. Каромат Шарипов як рӯз қабл дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфта буд, дар шаҳри Тулаи Русия заминашро фурӯхтааст ва мехоҳад бо 1 миллион рубл ба камбизоатон дар Тоҷикистон ва муҳоҷирон кӯмак расонад. Каромат Шарипов раиси ҷунбиши муҳоҷирони Кореяи Тоҷик дар Русия буд ва аз ҳомиёни маъруф дар миёни муҳоҷирони тоҷик буд, ки ҳукумати Русияву Тоҷикистон ва бахусус корфармоёни русро зиёд танқид мекард. Шарипов шаҳрванди Русияро дошт, вале мақомоти рус моҳи декабри соли 2017 шаҳрвандии ӯро бекор ва худашро ба Тоҷикистон ихтироҷ карда буд. дар қарори додгоҳи Москав гуфта мешуд, ки сабаби ихроҷи Шарипов аз роҳи тақаббул ба даст овардани шиносномаи русӣ аст. дар ин бора маълумоти пурратар гирифтан хоҳед, пайвандҳоро дар болои экран дида истодаед. ба ин пайвандак пахш кунед ва навори пурратарро бибинед. аммо Каромат Шарипов то охир ихроҷаш аз Русияро кори як гурӯҳи ғаразнок медонист, ки фаъолиятҳои ӯ барои ҳимоят ва ҳуқуқи муҳоҷирон ба ин гурӯҳ зарба мезад. ин буд на он қадар хабари хуши мо. бародарон, дар ҳаққи шерфарзанди тоҷик як дуо кунед, ки худованди карим мағфираташ кунад дар ин муҳим борак.